дуруди худо ба шумо дӯстони азиз. Аз пеши худам ва аз фикри ақидаи худам ва мненияи худам ба шумо мерасонам бародаро. Илтимос хоҳиш мекунам пешаки ҳақорат душном пушном накунед. барое ки мо тоҷикем, бояд ҳар кас ҳақ дорад фикри худша бигӯяд. Барои пасдани ягон нафар нест. албатта аз тамоми давлатҳо, тамоми шахсҳои машҳур, ба забони худмо гап бизанем, машҳур мебиёянд. мо ҳаракат мекунем ки ҷойҳои таърихӣ, яъне ки фақат беҳбудиёи Тоҷикистона, барое ки ҳастанд бадбахтои хоиноие дорем ки фақат пастӣ нишон медиҳанд, фақат паст мезананд. ман барое ки ба забони худмо гап застам ки то баъзе ҳамун шахсҳои масъул бираса, пасзано бисёр дорем. ман ёз пас назада истодам. фақат мегӯям ки вақте ки мебиёянд одамон машҳур, алҳамдулилла, алло баракат шукртиям, бачаҳо мебаранд ин тарафу тараф ҷойи таърихӣ, ҷойи мақсад тоҷико ки буданд, таърихи тоҷикоро нишон медиҳанд. ман против нестам, шери наре, аллоҳ баракатон диҳад. аммо ҳамин динаю парер консерт шида буд, ман намефаҳмам мутаассифона. ҳамон қашан мефаҳмам ки консерт кишид, уҷа хурду калон, зан духта, фарзандои мо ҳатто омада буданд. барои чӣ ман ин видеоро карастам, сурати ягон чӣ намемонам. ман хоҳиш мекунам аз ҳар як меҳмоне ки мебиёяд, ҳар як ташкилкунандаи ҳамин кор, ҳар як фаъоли ҳамин кор, ҳамин шахсое ки масъули ҳамин кор ҳастанд, бояд бирасонанд ба ҳамон меҳмоно. барое ки баъзе меҳмоное меоянд ва ё мақсад барқасд намекунанд барои пасдани тоҷик, мақсад дина дидам танҳошо ҳалиҷ кардан, мақсад жестои нотуғрӣ кардан, яъне ки ҳаракатҳое ки буданд ки бар урфу одати тоҷикӣ мусалмонӣ намезебид. мисол мегем мисли буса кардани ҳамун зан ва мисли ҳамун гурӯҳе ки хел танс мекарданд сарҷамона, яташ танаша лиҷ кард, барое ки уҷа духтарои мо буданд, фарзандомо буданд, аз хоҳарову духтарои дигарро кас буданд. бо як ҳофиз ҳоз дар тая комментария навишта ки мардами мо оли тайёр нестанд, барои ин бояд фақат бобораҷав биёр. Не, бародари азиз, ту овардиш, аллоҳ баракат яд, шумо таърихи Тоҷикистона, яъне ки ин звездое ки ватан мебиёянд, Тоҷикистона мешиносанд, ин хуб аст. аммо ҳаминҳоро пеш аз буромадани ҳамин саҳна ё ки пеш аз ҳамин дуромадан дар ҳамин дарини Тоҷикистон, бояд ҳамиёро хатиби як машварат бигзаронем ки дар тоҷикҳои мо, дар мусалмонои мо ҳамин ҳолатҳо мумкин нестанд. агар ки нотуғри бошад, бигӯ нотуғри. яъне ҳамин чизҳоро шумо бояд хабардорш кунед. бисёраш намедонанд, барое ки он бадбахте ки мисол мегем дар он гурӯҳ буд, гирифт танаша нишон дод, лиҷ кард вақте танз, бо пушон акиҷа ман мондаш наметавонам. бо пушон бо уҷа хоҳаро буданд, занҳо буданд. яъне ки ман ба ҳеҷ ка кор надорам, ман мулло нестам. аммо просто ҳамчун тоҷик ман хоҳиш мекунам аз масъулҳое ки дигар аз дигар давлатҳо ситораҳоро мебурем, мақсад масъалаи рақсу бозиш бошад, муллоҳош бошанд, шайхош бошанд, актёрош бошанд, актрисаҳош бошанд, албатта хабардор кунед. хоҳиш ман ин видеоам деҳқонӣ бемонтаж гуфта истодам, барое ки фикри ман аст. ман тоҷик ҳастам, соҳиби ҳуқуқ ҳастам. ман бояд фикри худма бигӯям. ин барои пас задани ягон меҳмоне ки мебиё ин нест, барои оянда ки ин буд гузашт. бачаҳо осуждат накунед, гузашт. шояд хатоги ҳамун масъулои ҳамин кор буд ки хабардор накарданд, ки лиҷ кардан, буса кардани зани тоҷик дар публика, ҳамин чизҳо ки набошанд. хоҳиш мекунам душном накунед дар комментария. мо тоҷикем, барое ки перевод мекунам ба дигар забонҳо, мехонанд, мегӯянд тоҷико. фақат хоҳиш мекунам ки ҳамин як лайк комментария хуб бинависед, шо ба ҳамон одамои масъул бираса. барои ҳар як кадим мо агар мо фикри худмо бигӯем, одамое ки масъуланд, албатта инҳо беҳтарин кор мекунанд, номи ватана мебардоранд, нишон медиҳанд, яъне ки дар дигар давлатҳо, барое ки ситораҳои дигар давлатҳоро овардан хеле мушкил аст. меҳнат менан, сарф мекунанд, албатта ягон касбиҳоро мо сум надодагем. аммо мо хоҳиш мекунем одамои оддие ки тамошобин ҳастем, оянда ҳамчуни санъаткоро, актёро кадмеро ки овардан, илтимос сад илтимос пеш аз буромадани саҳнаҳо, дуромадан дар ватан, дар бозорҳо, ҳамин ҳолатҳоро як вақти як негра оварда буданд, тай шортик буд, танаш лиҷ машқ мекард, занакову мардаку қад сурат гирифтанд. ҳамин ҳолатҳоро машварат кунанд ки ҳамин чизҳо мумкин нестанд дар ватани мо. худо хайртон диҳад. ҳарчи гуфтам ба хотири худо, ба хотири ватани азизам гуфтам. ассалому алайкум.